ассалому алайкум тамошобинони азиз, токшоуи печтоби замонро оғоз менамоем. таъсири COVID-19 ба рӯҳу равони инсон чунин аст мавзӯи имрӯзаи мо. меҳмонони азиз ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. дар марҳилае ки бениҳоят ҳассос асту аз ҳар як шахс масъулияти бештарро талаб мекунад, идора намудани ҳолати рӯҳиву равонии одам низ меъёру қоидаҳои худро дорад. Чӣ бояд кард то дар шароити пандемия оромиро аз даст надода, хасташавии асабро эҳсос накарда, ба ваҳму воҳима дода нашуда зиндагиро пеш барем. Инак таваҷҷӯҳи шуморо ба экран равона мекунам. Марҳамат, як навори муқаддимавӣ ва сипас суҳбати студияро оғоз мекунем. Марҳамат. комилҷон эгамбердиев, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, бемории коронавирусро хеле душвор аз сар гузаронд. Азбаски сину солаш 70 сола буд, вай бовар надошт ки дигар аз дасти ин вирус халос мешавад. Вале хушбахтона баъди душвориҳои зиёд дубора вазъи саломатиаш беҳтар шуд. Мегӯяд 20 рӯз зери дастгоҳи сунъии нафаскашӣ қарор дошт. ҳангоми дар шӯъбаи эҳё зери дастгоҳи сунъии нафаскашӣ қарор доштанаш чанде аз беморон дар назди вай фавт диданд. ҳолати равонии вай дар он рӯзҳо сахт вазнин буд. умед ба оянда надошт. воҳима буд ки ин чизо ман адо баъд зуг намешам ин вирус часпид битун бемадор будам да ман бемадор шуда вай шуда мондам рафтам я ҳолатам намон ман гашта мебиём гуфта венкарик небудам ҳамин хел ин чизи вай ко ҳозир мана ҳама ҷон бутун дунё вай бурафсос ки ин кор ҳамин вақт ман пешаш баланса рафтам мазам секин кандам баъд сони рафтам да баланса сон ки ман духтурова нишон диҳам гуфта сон духтурова нишон додам ман таҳсилам. хушбахтона бобои 70 сола аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳарчанд душвории зиёд дид, аз беморӣ халос шуд. вай имрӯз сиҳату саломат гаштааст. кори саҳроро ҳанӯз иҷро мекунад. аммо коронавирус ба ӯ аз худ нишона гузошт. чашми чапи Комилҷон бобо нисбатан хиратар гардид. мане ҳозир якта чишмам вай шуд. чишмам сал яй якташ вай накарос. дисодиам нормалию пештара бо ин нест. Ҳонис камака сулфа мондагӣ. Сони вай духтур барот ман гуфтам худашон ҳар дафъа пурсам истанда қалай бо гуфта. Ман ҳам хел сулфагам ҳамун асароти ҳамун вай чиз ҳаям ба. ҳамун асароташ эҳсос ки секин нест мешад ва якбора не. тахмина Эгамбердиева бошад набераи бобои 70 сола аст. вай низ дар оилаи Эгамбердиевҳо зиндагӣ мекунад. баробари бобояш ӯ ба бемории сироятии COVID-19 гирифтор шуд, аммо вай бемориро сабуктар аз сар гузаронд. ҳолати равонии ӯ ҳангоми авҷи беморӣ хеле коста шуда буд. моҳи апрел опрештари май буд. ҳамин бемордорем хеле сали шуд, сараш шуд. рафтиму рентген фрондим, рентгено ҳамин коронавируса веша буровардам. даро лечение ве сар кардим. доктор барафта ё назлечение додам. хешаша гиштим, дубор рентген кардам, не дуюмаш тоза шуд. таъсидам буд. воҳима ва ҳама ҳархи гам мезад. чӣ хел кун дуруст мешим, вирус вай шуд, гуфта тарсидам ду. аммо рӯзаи гузарондагимо боқӣ монда. рӯзаи вазнинама. хел дуюм вазни вай шудам. ҳаминҷо тарс буд. ҳамаш ҳозир худо шукр хисар шуд. тахмина Эгамбердиева аз беморӣ наметарсид, чунки дар ин бора маълумоти мукаммал надошт. гузашта аз ин бемориро сабук паси сар кард. азоби рӯҳии вай бештар аз бемории аҳли хонаводааш ва муносибати сарди атрофиён буд. инҷо беморхонаи ноҳиявӣ рақами 2 аст ки бо соича машҳур мебошад ва дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров воқеъ аст. дар инҷо оксигенератор ва ҳам дастгоҳи нафаскашии сунъӣ омодаи хизматрасонӣ ба беморон аст. онҳое ки ба ҳар гуна овозаву ваҳму воҳима дода мешавад бояд донанд ки иқтидори беморхонаҳо барои беҳтар кардани вазъи саломатии сироятёфтагон мерасад. тарси сокинон чандон асос надорад. имрӯз маълум аст ки ҳамаи мо дар шароити пандемия умр ба сар мебарем ва зиндагӣ идома дорад. ан ҳамин марҳила дар ҳаёти мо ба психологияи инсон, рӯҳу равони инсон чӣ хел таъсир гузоштанаш мумкин? марҳамат, андешаи шумо. воқеан ҳамин вазъият ба ҳар як инсон, умуман ба психологияи инсон, ҳам ба равандҳои маърифатии инсон, ба ҳолатҳои эмотсионалӣ ва хусусиятҳои инфиродии инсон бисёр таъсири манфӣ мерасонад. ин барои ҳар яки мо як имтиҳон аст. имтиҳонро чӣ тавр мо паси сар мекунем, яъне ки аз ҳамаш аз идроккунӣ мо вобастагӣ дорад. Ана бинед оза аз ҳамон видео маълум шуд ки
анамин набирошон аз ҳисобе ки маълумоти хеле кам доштанд анамин чизро сабуктар гузаронданд. ғайр аз тарафи агар физиология биология гирем ки ин кас хеле ҷавон ҳам ҳастанд ки иммунитетшон хеле баланд аст, лекин аз рӯи психология яъне ки маълумоти хеле кам доштанам имрӯз фоидааш аст. имрӯз равоншиносон яъне ки яке аз равоншиносон Борис Николаевич Арзуманов ҳам мегӯянд ки дар баромадҳои худ ё бисёр дар ҳамон тавсияи худ мегӯяд ки он маълумотҳое ки ба шумо зарар мерасонад, он маълумотҳое ки шумо аз ҳама хабарҳо мешунавед, шумо рафтем вазъияти дигар карда наметавонед, беҳтар аст ки гӯш накунед. беҳтар таваҷҷӯҳи худро ба мегӯем ки тарафҳои мусбӣ бештар равона созед. ва воқеан вақте ки инсон ҳамин хабарҳои нохушро мешунавад, дар ӯ аввал ба ҳолати масалан таъсир мерасонад ва дар ӯ ҳамин стрессу дигар ҳамин афсурдаҳолӣ рӯафтодагӣ ҳамаш пайдо мешавад. ва ин имрӯз аз тарафи мегӯем ҳам илмӣ, ҳам аз тарафи физиология, ҳам аз тарафи психология исбот карда шудааст ки ба системаи иммунитет таъсири манфӣ мерасонад, яъне ки системаи иммунитети инсон паст мешавад. инҷо боз як саволи дигар ба миён меояд. ҳаёт ва рӯҳу равони одам то ва баъди ковид ба андешаи шумоён равоншиносон чӣ хел шуданаш мумкин аст? нафароне ҳастанд баъди бемор шудан як тарафи мусбишам ҳаст. онҳо мегӯяд ки дар ман яъне ки антитела пайдо шуд мегӯянд, яъне ки ин ҳам аз тарафи психология худошонро талқин мекунанд ки яъне ки ман дигар касал намешавам. инам бисёр аз рӯи мегӯем илми дар психология як соҳа ҳаст, психосоматика ҳаст, ҳамин тавассути ҳамин худро талқин кардан ва аз ҳамон беморӣ боз ҳимоя кардан аст. боз дигароне ҳастанд ки дар ҳамон ҳангоми занг задан бисёр вақт мегӯянд ки ҳамин дуюмбора ман бемор шавам чӣ мешавад. ман шунидам ки дуюмбора бемор шавам агар боз вазнинтар мегузарондам. ҳамин ҳардушонам бинед агар ҳардушонам асар гузарондагӣ ҳастанд, ҳардушонам сиҳат саломат ҳастанд имрӯз, лекин боз давомаш чӣ мешавад, ҳамин идроккунии онҳо, дарккунии онҳо ки давомаш чӣ мешавад, ҳамон таъсири ҳамон беморӣ масалан аз нав барои худошон гирифтанашон мумкин аст. дар ин ҳолатҳо бештар вақт ҳамин равоншиносон тавсия медиҳад ки анамин бисёр хуб аст вақте ки шумо мегӯед ки дар ман анамин иммунитети ман хеле баланд шуд, ман акун метавонам ман дигар бемор намешавам. гуфтанҳо яъне ки бештар вақт ин аз тафаккури худи инсон вобаста аст. имрӯз дар илми психология боз як мафҳуме ҳаст ки анамин мегӯем фикри позитивӣ ҳаст. вақте ки фикри позитивӣ бештар шумо фаъолият мекунед, бештар ҳамин кад кор мекунед, ин ба саломатии инсон таъсири мусбӣ мерасонад. ман яке аз ҳамон мегӯем Эмил Куе гуфта як олим, ҳам худошон табиб буданд, ҳам психотерапия карда машғул буданд, лекин ҳам аз ҷиҳати физиология, ҳам аз ҷиҳати психология бисёр табобат мекарданд. он кас як метод доранд, методашон методи анамон тасдиқкунӣ аст. вақте ки шумо як ҷумларо яъне ки ман худамро хуб ҳис карда истодаам, анамин калимо ё ки ман худро аз дирӯз дида хубтар ҳис мекунам, агар ҳамин калима дар як рӯз давоми 10 дақиқа агар такрор шавад, овози баланд қад такрор шавад, агар тафаккури инсон ҳамин чиза қабул карда мегирад. яъне ки имрӯз мо медонем ки майни сари инсон шуъур аст ва зершуъур аст. шуъури инсон филтр дорад. ҳар чизе ки информатсия, ҳар маълумоте ки имрӯз майни сар қабул мекунад, ӯро филтр карда метавонад. чизи бад, чизи манфӣ ҷудо карда метавонад. зершуъури инсон 95% аст. яъне ки бинед ки чӣ қадар қувваи мегӯем зершуъури инсон баланд аст, 95% аст. аз зершуъур филтр надорад. ҳар чизе ки шумо мегӯед қабул мекунад. шумо гӯед ки ман бо дигар бемор мешавам, зершуъурато мегӯяд ки бале ту бемор мешавӣ. агар гӯед ки ман худамро хуб ҳис карда истодаам, зершуъурато мегӯяд бале ту хуб худатро ҳис мекунам. имрӯз мегӯем ки анамин вирус хеле бо як сурати баланд мегӯем ки бештар ба ҳама ҷо сироят шуда истодааст, лекин аз ҳама сурати баландтарин ин яъне ки ҳамон эмоцияҳои манфӣ аст. ман мегӯем агар хона даромада як нафар дар хона агар ғамгин бошад, агар ҳама ғамгин мешавад. барои чӣ? чунки вай тез таъсир мерасонад назар ба вирус. барои бештар вақт анамин ҳимоя аз ҳимояи психологӣ бисёртар заруртар аст назар ба ҳимояи мегӯем тиббӣ. фаҳмом. ҳарчанд моро огоҳ мекунанд равоншиносон, худи табибон ҳам мегӯянд ки ба вақт мувоҳима дода нашавед, хуб ба таҳлука нафароед, лекин бо вуҷуди ин ҳастанд нафароне ки анамин ҳолати эмоционалӣ гӯем ҳам дуруст хато намекунем, ҳолати эмоционалии худро идора карда наметавонанд. шумо ҳам ҳамин ҳолатро эҳсос кардагӣ ҳастед? марҳамат, ман бисёр мехостам андешаи шуморо шунавам. ҳама сола ҳамаи мо зуком мештем, яъне грипп мештем, гулӯямон дард мекард, таб мекардем, дар муддати 3 ё 4 рӯз сиҳат мештем. дар вақте ки тариқи васоити ахбори омма нишонаҳои ҳамин бемориро вай кардан, паҳн кардан, мардум зукоми оддиро бо пандемияи COVID-19 ҷудо карда натавонист. ва дар дохилаш як ҳиссе пайдо шуд ки ҳисси тарс, шояд ки манам чунин беморӣ гирифтор шудаам гуфта. беҳтар мешуд яъне ки бо тезис ба таҳлука нарафтанду аввал хулосабарорӣ дуруст кунанд. ман омӯзгори мактаби
25 чашма мебошам, дар синфҳои ибтидоӣ омӯзгор мебошам. вақте ки сари ҳамон саршави касалӣ буд, бисёр волидайно ба мо мегуфтанд ки ман фарзандамро намефиристонам ва аз он ҷо касалӣ гирифта омданаш мумкин ва ба аҳли оила мо таъсир карданаш мумкин. вақте ки мо аз тарафи мактаб, аз тарафи омӯзгорон вохӯрӣ гузарондем ба ҳар як аҳолӣ варақаҳое ки бо анамин пешгирии ковид шинос кардем, рафта аз тарафи омӯзгорон маҳалла ба маҳалла бо ҳама вохӯрӣ гузарондем. дар худи мактаб якчанд маротиба вохӯрӣ гузарондем. баъдтар волидайно ҳам фаҳмиданд ки ин набояд ки мо ба таҳаллука афтем, бояд ки чӣ хел гап шумо ва ваҳм фуромадан лозим несту фарзандашонро мефиристондӣ шуданд. агар онҳо намефиристонанд хониши бачаҳошон паст мешуд. бинобар ин онҳо фаҳмиданд, дарк карданд ки ҳақиқатан ин аз чӣ хеле ки гуфтем худо моя бояд ки ба ҳамин чӣ хел гӯя мекун аз тарафи ҷиҳати нағзаш ҳис куниму тайёр куниму ба таҳаллука наафтида бояд ки зиндагиро пеш барим давом диҳем. бисёр хуб, ташаккур. хуб, ба фикри шумо бо ҳамин тарсу воҳимаву ваҳм ҳам зиндагиро пеш бурда мешавад? шахсе ки агар худашро аз ҷоҳати равонӣ тайёр кард, ман бемор нашавам, мубориза бурда метавонам бо ин беморӣ, ҷасуртар инҳо сабук гузарондан. вақте ки чораи пешгирия баъзе духторон дар бораи ин касали аввалин ки аз сирояти аввалин дар ин шақл ки дидем, духторонам рости гап ба таҳлука афтаданд. аниқ намедонстанд. вақте рафти кор ба таҷриба ҳосил кардан, донистем ки аллакай пеши инро гирифта мешавад. пешаш ана гуфтан самоизолятсия гуфтем, хонанишинӣ кардан, набаромадан, ниқоб гирифтан, антисептика истифода бурдан. то рафта мо ҷасур шудем ва мо нисбати давраи аввалаш ҳоли давраи дуюмаш намудем, мо аллакай худро омода кардем ки марҳилаи ваҳму воҳима гузашт, паси сар шуд. ба андешаи шумо имрӯз аллакай як марҳилаи адаптатсионӣ ё худ мо одат карда истодаем. бинем ана кӯча пур аввалашан чӣ хел буд, кӯчаҳо холи буд, бозорҳо холи буд. имрӯз ҳама пур, ниқоб доранд, антисепт доранд. аллакай роҳи пешгириша аллакай мо аниқу равшан медонем. мо ба ин одат кардем. саломат бошед. марҳамат духтур, акнун бо шумо суҳбат мекунем. албатта худо накунад, албатта мо дуо мекунем ки касе бемор нашавад, лекин мутаассифона имрӯз агар ба воқеияти зиндагӣ нигоҳ кунем, дар беморхонаҳо беморон ҳастанд, духтурон шумо беҳтар медонед, хуб дар хонаҳо муолиҷа мегиранд. беморӣ чанд муддат давом мекунад ва марҳилаи барқароршавии саломатӣ чӣ қадар идома карданаш мумкин аст? ба мо фаҳмонед. вақте ки амин бемории коронавирус авҷ гирифт, ҳама ба таҳлука афтиданд. дар беморхонаи ҷамоатии Йова вақте ки аз охирҳои моҳи апрел ва то 3 июни 2020 беморони сироятӣ бо илтиҳоби бронх ва шушо бистарӣ шуданд. инҳо бисёри онҳо бо ҳолати вазнин ва миёнавазнин муроҷиат карданд ва мо онро аз рӯи нишондод бистарӣ карда ҳамаи шӯъбаҳои беморхонаи ҷамоатии Йова ба беморхонаи сироятӣ табдил шуда буд. мо духтурон аввал протоколҳои клиникӣ буду то ин дараҷа набуд. ҳозир мана дастурамал пайдо шуда ки аз тарафи вазорати тандурустӣ тасдиқ шудааст. дастурамал оиди пешгирӣ, оиди ташхисгузорӣ, оиди табобат дар ҳар як ҷараёни он, ҷараёни сабук, ҷараёни миёна ё стадия мегӯянд ё дараҷаи вазнин. вазнинаша мо шӯъбаи эҳё бистарӣ мекунем, мекардем ҳамон вақт сабуку миёна вазнина, дигар шӯъбаҳо, шӯъбаҳои асаб, шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, ҳаминҳо бистарӣ карда табобат мекардем. анами дараҷаҳои хуб миёна ё худ сабук чанд муддат давом мекунад марҳилаи ҳамин барқароршавӣ? аз 3 то 5 то 12 рӯза барқарор шуданаш мумкин, шикоятҳои асосиш ва 14 рӯзи дигари боқимонда дар карантин қарор доштанаш лозим аст. чунки дар ҳамин марҳила вирус авҷ гирифта на танҳо ба шуш ё бронх вируси худро таъсир мерасонад, балки ба майнаи сар бо рецепторое ки дар коваки бинӣ ҷойгир аст, ба майнаи сар рафта бӯйро намефаҳмад ё маззаи таомро намефаҳмад, бемор таҳлуку меафтад. бемороне буданд ки психоз шуданд ё
вайроншавии гардиши хуни онҳо таъсир расонида гардиши хуни вайҳо вайрон шуда ба сактаи майна ё ин ки сактаи дил мубаддал гаштаанд. аксарият мегӯянд ки баъди аз сар гузарондани ҳамин беморӣ онҳо ба диабети қанд гирифтор шуданд. Ин дуруст аст? То кадом андоза ҳамин тасдиқи тиббии худро ёфтааст ан ҳамин гуфтаҳои одамон ва гузашта аз ин боз ба кадом узвҳои организми инсон хуб ҳамин беморӣ баъди сеҳат шудан албатта таъсир гузоштанаш мумкин аст? Инҷо дар барнома қаҳрамони навор гуфтанд ки ба қувваи биноии он кас, чашми он кас хуб асар кардааст. узвҳои чашм ба узвҳои майнаи сар таъсир мерасонад. бемороне буданд ки энсефалит шуданд, илтиҳоби майнаи сарба гирифтор шуданд. қанди онҳо вақте ки ваҳо фикр мекунанд таҳаллуку меафтанд, ин тарс ба майнаи онҳо таъсир карда қанди онҳо баланд мешавад. ба узвҳои дарунӣ, ба узвҳои гурда, ба узвҳои майнаи сар таъсири манфӣ мерасонад. вақте ки як нафар беморро муоина мекунед, муолиҷа мекунед, дар кадом маврид бо вай масалан кор кардан осонтар аст? вақте ки бемор воқеан ҳам ҳамин ба таҳлука фаромадаасту ба ваҳму воҳима дода шудааст ё ин ки нисбатан ҳолати равони вай агар хуб мӯътадил бошад осонтар аст? барои табиб ҳамон вақтанда беҳтару осонтар ки агар дар марҳилаи аввалин рӯзҳо соатҳои аввалин ба агар бемор муроҷиат кунад, агар ҳам ташхис гузоштан ҳам табобат кардани беморӣ якчанд дараҷа осонтар мешавад. барое ки бисёри халқи мо ба ҳамин хел одат ҳаст. ман аз фурсат истифода бурда ҳамин огоҳ карданӣ аксарияти ҷавоно калонсолоям падару модароям баъзе вақт ҳамин хатогиро роҳ метиҳанд. вақте ки ваё нороҳат мешаванд, ҳарорат баланд мешавад, ваё табиба намеранд, ваё дорухонаҳо меранд ки дорухона рафта мегӯянд ман ҳароратам баланд шуд, ман гулим дар кисос, ман биним дар кисос тимоқ, ман ба дорутӣ. ваё ҳозир аксарияти дорufурӯш дӯконҳо хусусиянд ва ё дорухати табиба талаб намекунанд. ҳамин талабот дар атрафи давлат ҳозир нест. ва ё мегиранд дору метиҳанд, эфиралган, упса, аспирин, бо дигар дорои антигриппин метиҳанд ва ё ҳарората паст мекунанд, сабаби касалӣ бетаъсир мемонад. мо решаи касалӣ нею, фақат ҳамун аломати касалӣ ҳарората паст мекунад. вақте ки ҳарората паст мекунад, доруҳои зидди вирусӣ ё антибактериалӣ барои сабаби ангезандаи беморӣ ва таъсир мекардагӣ доруборои истифода намебарад, ҳамин беморӣ ба оризанок мешавад ва чуқуртар узвҳои бадан ба дохил шуда истода, ҳамин рафти беморӣ агар 3-5 рӯз ба ҷараёнаш уже марҳилаи сиҳатшавӣ гузаштанаш дар кор бошад, инҳо оризанок шуда бронхит, плеврит, пневмония ва гузашта мебаровад. ҳамба беморро вобаста аз типи фаъолияти олии майнаи сар, висши нервной деятельности мегӯяд, 4 гурӯҳ ба ҷудо мешаванд одамо: сангвиник, меланхолик, холерик, флегматик. инҳо вобаста аз 4 хилтҳо ки аз тиби шарқӣ гирем, агар аз 4 нахуст унсур хок, оташ, об ва ҳаво агар иборат бошад, тиби шарқӣ даҳе ки ҳамин 4 хилт аз тиби шарқӣ: хилти савдо, хилти сафро, балғам ва хун. вақте ки ҳамин одам беморӣ гирифтор мешавад, тавозун, мӯътадилии ҳамин 4 хилт вайрон мешавад. вақте ки одам якум нороҳатиш ба агар дорухона ва нею табиби мутахассис, ҳозир аҳсан гуфтан дар кор, табибони оилавӣ қатори пеш ба ҳамин муҳориба бо COVID-19 асосан тибби оилавӣ ҳамин мубориза бурдостанд. пневмонияҳоя пештар як тиша дарёфт кунанд солҳои пеш, дарро роҳат нависта ёри таҷлил ҷиғ зада то беморхона духтури оилаи худаш бурда бистарӣ мекард. ҳозир пневмонияҳо пур хонашон ба табобат гирифтосиянд. уже таҷрибаи муайян пайдо кардагӣ. ҳолатҳои вазнини норасоигии нафас ҳам то ҳатто беморҳо ҳозир ҳамин 1-2 моҳи охир ҳамин хел аз беморхона метарсанд, хонаба табобат мегирем, мо беморхона намерем мегӯянд. хонаба шароити хонаба арӣ дастурамалҳое ки
муваққатӣ бошида муҷои 4-ум 5-ум дастурамал пайдо шудагӣ арои ҳамон табобат гирифта бо муваффақият то ҳатто синни солашон 70-80 болоҳоям ҳамин пневмония илтиҳоби шиши дутарафа киди мо чандта ҳамин духтурои мо ҳам духтурои беморхона ҳам духтурои маркази саломатӣ бо муваффақият табобат гирифта сиҳат шудосиянд. ҳолати рӯҳии равонӣ ҳар як инсон вобаста чхеле ки намана устоз гуфтанд ҳолати рӯҳии равонӣ худи ҳамон инсон вобаста ки ҳамон ҳолате ки вай бемор ба гирифтор шуд дар ҳамин ҳолат вай ахборот нисбати ҳамин беморӣ то чӣ андоза ваянда ақлу идрокшанда ҳаст. чӣ қадар ки ахборот бисёр бошуду вай худаш эҳтиёт карда надагар вай ба тарсу ваҳм намешавад. агар акӯчаҳо фаҳмида вай фалончи касал шудааст мурдааст манам бо ҳам хел мемурам гӯдагар вай албатта бо мутахассис рӯпӯрӯшунаш дакор. чунки ҳозир марказҳои саломатиям беморхонаҳоям психолог нестям ҳамин вазифая духтурои оилавӣ иҷро мекунанд тибони амрозӣ намуни ва ҳар як мутахассис духтур вай дар як ҷойгӣ таҷрибаи ҳаётиш вайҳо психология омӯхта таҷрибаи корӣ киди бемор киди ба таври махсус ҳар як бемор ба падходи худаш ки ҳамон худаш ба фаҳмо забон киди гап зада табобат карданда кор. саломат бошед ва ман шахсан аз ҳамин фурсат истифода бурда аз номи шахсан худам ба шумоён табибони азиз ки дар сафи пеши муҳориба истодаед ва бо ин душмани ноаён имрӯз мубориза мебаред ва дар симои ҳардуи шумоён ба тамоми табибоне ки имрӯз воқеан ҳам ҷонбозӣ карда истоданд изҳори сипос мекунам. Ташаккур, саломат бошед, саратон амон бошад. хуб барномаро идома медиҳем. муаллима ҷон, мо дар бораи таъсири COVID-19 ба рӯҳу равони инсон имрӯз гап зада истодаем ва на ҳамин хуб давра ҳамин шароити пандемия ба рӯҳу равони шахсан худи шумо ва атрофиён таъсир кард, мушоҳида мекунед? дар ҳақиқат имрӯз ҳам ҳаст ҳарос, гуфта наметавонем ки ҳарос нест гуфта, чунки ман модаркалон синам ҳамин қадар сол чандин даҳ соли гузаштам акнун фарзанд набира абира хаёл мекунем ҳар рӯз ҳамамоям падару модару мехезим. ман бовари комил дорам ки калонсоло ҷавоно мепурсад ту дурустми насхи иститоми аҳли оила назми ва баръакс фарзандо калоно мепурсанд падар модар биби шумо дурустми ҳолиам ҳаст таҳлука ҳаросу таҳлукаю ва ман хайр ин чизро гуфтанӣ набудам. имрӯз рӯзаш нест, шумо гуфтед ки биёед маълима, ман худам ҳамин ҳодисаро мо хонаводамо аз сар гузарон. 2 нафар наздикамои аз даст додим. як нафар ҷиани додарзодам 33 сола ва як нафар хоҳари ҷонима 62 сола. дар бобати таҳлука ва ҳамо ҳарос ман духтуро мана мебахшанд фақат фикри шахсии худам ки 4 моҳ инҷониб майнамба давр мезанад. аҳсан духтуро табибо ки ҳама наҷот дода истодаанд, ҳама аксарият имрӯзҳо дуруст шуда истодаанд. лекин анам хоҳари ман акнун ба забони оддӣ гӯем 1 ҳафта дар хона муолиҷа гирифт бо тавсияи духтур. гуфтиянд ки рентгенатон нағз набаромад, аз дигар бо 1 ҳафта. 2 рӯз гузашт ки таб кард ёри таъҷилӣ намегиранд, давлени бурундагӣ намегиранд, направлени рохат гуфта ҷо кардем шукри худоё. хайр лекин умр кӯтоҳ бошад ҳеҷ кас ёрдам ки наметонистааст. ин ба мо тан додим. 5 рӯз 1 рӯз рафта 1 сутка гуфта мумкин гуфт ки ҳолатам не бисёр гап зад. рӯзи 3-ум аллакай дуруст шуд. 5 рӯз дуппа дуруст гуфт ки больницаҳо ҳамин қадар нағзу барои чӣ одамо воҳима мекунанд? челаш ба доруҳо вақташ ба нигоҳ бин нағз, хӯрок вақташ ба ҳамроҳом нағз ҷудоему. ман дуппа дуруст овоҷо, ман дуппа дуруст, хавотир нашавед. ин марҳилаи аввал буда? ана ҳамон моҳои май? моҳи июн. сони рӯзи 6-ум як бора як дугонаш духтур ман ба телефон карданд ки маълима авзошон дига хелтар хоҳаратона. ҳайрон шудам, ҳар рӯз 8 телефон мекардам, 8-ним 6-ним телефон кардам. ҳамто пурсам вай аспаи ман буд бисёр. ҳамто пурсам ту дуруст ме коҷон гум гуфт ки оҷон ман дурусту не шумо дуруст ме ман инқадар ин шаб нағз нашудаму мана реаниматсия мефуровад. яън шаб гуфтанд ки мана ҳамин хаёли ман ба ҳамина гуфтан дар кор набуд. реаниматсия ҷои
бадвоҳиму дигиша ҳама медонад ҷанам реаниматсия 2 сутка гузашт больницава вай ганда тарсид ҳамина бемор ба гуфтан зарур ми ҳамин духтурҳо ягон хел кунанд холиҷон шумо дига ҷо мебарем гуд буд ман ҳамин чиз аламовар бисёр вазин будааст барои одам аз паи худатон шавид гуфт ҳамин охирин гапаш гӯшам ба ҷарангоз мезанад ҳолям ва ин роҳафтода намуд шуморо албатта ман аз зиндагӣ дилхунук шудам аз зиндагӣ сиқ шудаи мана 4 маҳ 5 маҳ аст ки ман худ ба онда наметавонам албатта ҳарчанд ки ман шумо ки имрӯз даъват кардид ман барои фикри худам гуфтам неё ҳамин духтурҳои дигарам ки мо мебинам гӯем ки асра мо медонем ки мегӯем ки аввал муносибати нағзи духтур ҳарфи ширин гапи нағз аллакай шифо мебахшад ҳамон бахай вай духтур гуфтагӣ набудем геюн ягон коргаро аввали шаб хола шумоя пагурӯз реаниматсия мебурам ман тасаввур мекунам вай ҳамошаб чикал хо рафт лекин акун таҳлука афтид тарсид ваҳмид барои ҳамин ман хоҳиш мекардам ки илоҳи дига ҳеҷ кас набинад касал нашаваду ҳамин ба эътибор дода сал эҳтиёт шаванд ҳамин сари касал ваҳм гуфтагамо бо дурустки ҳамон чанд нафари дигарам духтурба рафтан ба метарсиданд ҳатто михе гапоям шуд ки ие одамо нафаҳмад бо ин корона шуд киши ки нафаҳмад ҳамн дунё эълон шуд инҷо омдаст нагӯем гуфта духтурба нарафтанд муаллим гуфтанд ки аптека медаванд дар ҳақиқат духтурба нарафтанд ки ие бо одамо нафаҳмад чизе мегӯяд хешо нафаҳмад дарда рускада мешавад меохир ки шумоно мебахшид маъбадҷон ин ҳамин печитоби замон аст замоно мо печитоб хӯрдост хуб ҳам хурсандиҳои дидим тӯй кардим хурсандӣ кардим ҳама маъракаҳои гузарондим рақсидим бозидим лекин худованд ҳамихе гуфт ки ҳамихе рӯзоям сири одамба будааст анамин замони худо мо печитоб хӯрдост хай боварӣ дорам ки ин печитоб як роҳи рост ба мебурорад барсади фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад ҳамин моя ҳамин печитобе ки имрӯз умуман дунё ҳаст ҳамин роҳи рост ба ҳидоят мекунад худованд беморро шифо диҳад ҳамаи дар паноҳи худаш нигоҳ дорад мо фақат дуо мекунем дигар ҳеҷ албатта ман эҳсос мекунам дарди шуморо ва мефаҳмам ба шумо сабр пеш аз ҳама хуб ин қазову қадар аст воқеан ҳам мушкил аст ба ҳамаи онҳое ки наздикони худро наздикони онҳо қурбонии ана ҳамин беморӣ гардиданд хуб ман сабр мехоҳам бигзор рафтагонро худо раҳмат кунад ин мушкил аст ба ҳар ҳол барои табибон чи ҳамин дар раванди муолиҷа кадом мушкилиҳо барои ҳамин хуб муолиҷаи бемор ба шумо гӯё як андоза пеши кори шуморо мегирад пеши роҳи шумо меистад кадом мушкилиҳо дар раванди муолиҷа пешорои шумо меояд ки чихе маълима гуфтан ҳам хеле якта мафҳум ҳай этика деонтология дар ҳақиқат табибоям ҳамшираоям мардум ҳар хел мешавад мумкин ина духтур ё ҳамшира нагуфта бошад мумкин фаррош вақти пол штусегинда итифоқо аданаш буромдаги бошад лекин уже ин кори худаша кард дар ҳақиқат вақте ки инсон бемор мешавад пеши табиба мерад вай чашмош кади ҳамин рафтор кирдор гуфтори ҳамун табиба нигоҳ мекунад ки кани чӣ хел қиёфаи рӯш дигар мешавад ме намешавад ме гарчанде ки ҳолати бемор вазин бошадам устозои мо бузурго ҳама хел тарбия кардӣ ки бемор нафаҳмиданаш даркор ҳолатиша бемор ба гуфтан даркор ки роҳи равониш барошдан шумо адинанги бо рангиротон бо нақс дар шудааст таҳлилотона такрор кардем бениҳоят нақс гарчанде ки дар асл вай вайрон шудагӣ бенур гуфтан даркор беҳтар шудааст шумо иншоалло бо якта дорои иловагӣ қӯш мекунем ин дорои атминид мекунем гуфта ҳамин бемор моҳияти рафти ҷараёни табобати худаша худаш донистанаш шарт зарур не хештаворош мумкин лекин худи бемор фаҳмиданаш мумкин не ҳамин аз сабаби таъсири сухани табиб ҳолати вазмишавии бемора ина ятрагиние мегӯяд хел мафҳум аст медисинамда албатта ин хел ҳодисаҳо мутаассифона рух медиҳад ман мехостам ки ҳамин табибони оилавӣ ки ҳозир сафи пеши ҳамин муҳорибанда ҳастанд ҳамаҳо ва дастгирӣ аз тарафи ҳамин хеле ки гуфтем хадамото дорухат менависанд дорухата рафта гифта ҳамин то ҳамин дараҷа ҳозир мардум боварӣ ба табиб ҳамин хел шуда ки гифта баъд аз табиби олӣ навистан бо 4-5 мутахассис ба рафта нишон медиҳанд
4-5 мутахассис ба таври ҷаҳонбинии худаш ва якум таъинот ба илова тағйирот медарорад. баъд аз он ки вай 1 ҳафта 3 рӯз 5 рӯз 10 рӯз тавобат гирифт, натиҷаи дилхоҳ наёфт, пеши ман биям ҳам хел мебиём. ман мегӯям ки якта одам кади тавобат кунед. чунки рафти ҷараёни табобат ба агар 2-3 мутахассиси фикраш омехта шавад, ва табобат натиҷаи манфӣ метиҳад. ман шунидагӣ ҳастам ки ҳастанд духтуроне ки бо он беморе ки ҳамин коронавирус ё илтиҳоби шушро аз сар гузаронида истодааст, бо як ҳазлу шӯхӣ ҳам ҳамон марҳилаи бемориро барои сабуктар гузаронидан муомила мекунанд. ҳатто он бемороне ки аз беморхона сиҳат шуда баромаданд мегуфтанд ки ҳатто агар лозим ояд ҳатто рақс ҳам карда медиҳанд, шӯхиҳо мекунанд. ҳамаи ҳамин ба хотири он ки вай бемор вазнинро эҳсос накунад ё камтар сабуктар гузаронад. ин дуруст аст? албатта дуруст. ҳолати рӯҳӣ равонии беморро бардоштан ин яке аз омилҳои асоситарини ҷараёни муолиҷа ба ҳисоб меравад. шумо иловагӣ доред? марҳамат. ҳақиқат ҳамун зонаи сурх мегӯянд, ҳамун беморҳо буданд ки таҳаллуқҳо афтидагӣ буданд. ҳамун 3 рӯз ё 4 рӯзи равиши онҳо табобаташон нақшудостагӣ буданд ки фаҳмиданд ки ё ҳуҷраи дигар ба ягон дигар бемор фафтид ва ҳаяҷон ба афтода фикр мекунанд ки инҳоя ҳамихе вазнин мешанд. Не дар мо ваҳоя муомили вай кади табобат када суханҳои нақс када вай куним беҳтар шуда ва сиҳат шуда биромаданд. дар ҳақиқат барои табиб асосан муомили хуш бо беморон кардан лозим аст. бошад, ташаккур. анакну нигоҳ кунед устод, дар ҳамин гуна маслан ҳолате ки воқеан ман ҳатто як андоза хиҷолат ҳам мешавам ки мас шуморо муаллима ба ҳамин мавзӯъ ҳамин барнома даъват кардем ва бори дигар гӯё ба ҷароҳати шумо хуб намак пошидагӣ бар ин ҳам шудагист. ман узр мепурсам албатта, лекин ҳолати равонии муаллима маълум аст ва шояд эҳтиёҷ ба машварати равоншинос ҳам доранд ва ин танҳо худи муаллима не, ман хуб тасаввур мекунам ки тамоми аъзоёни оила, ҳатто фарзандони ҳамон хоҳари шумо низ дар ҳамин гуна ҳолатҳои хуб вазнин ба шумо равоншиносон воқеан ҳам наздикони ҳамон нафароне ки бемор шуданд. хуб инҷо гуфтем ки ба худи бемор намегӯянд духтурон, ба наздиконашон мегӯянд. охир наздикони онҳо ҳам боз як нафар шахси зинда ҳаст, вай ҳам дил дорад, эҳсос дорад, асаб дорад, воқеан ҳам вай ҳам метавонад як саломатии худро аз даст диҳад. чунки шунидани он ки маслан як нафар шахси наздиктаринаш бемориро вазнинтар аз сар мегузаронад, ин ҳам осон нест. албатта дар ҳамин гуна ҳолатҳо шумо чӣ хел машварату маслиҳат мекунед, маслиҳат медиҳед ба ҳамон шахсони наздики беморон ё худи он? ман дар илми психология машварати психология аст, манам психологически консультирование мегӯям. умуман худи психолог вақте ки он нафарон ки осеб дида ҳастанд, осебпазир ҳастанд, осеб дида ҳастанд, ҳангоми суҳбат мегузаронад, психолог ҳам одами зинда аст ва ҳамаш худаш қабул мекунад, лекин ҳамон вақт психолог махсус тайёр карда мешавад ки эмоционалӣ устувор бошанд. бисёр психологи худаш эмоционалӣ устувор ҳастанд ва вақте ки ӯ омада ба психолог мегӯяд, як ҷиҳати мусбии тезтар аз бартараф шуданаш дар он аст ки худи психолог ки аз ин як инсони объективӣ ҳаст, яъне ки ба он чиз бештар дода намешавад. барои чи? Чунки хештабор нест. имрӯз психологҳо барои хештаборони худ психолог шуда наметавонад. аз рӯи кодекси психолог мумкин ҳам нест. ва мо машварати психолог бо хештаборон гузаронда наметавонем, бо падар модар бо хештабор ма мумкин нест. барои чи? Чунки мо роли ҳамон хештаборӣ медарем, хоҳем нахоҳем. барои он вақте ки ба психолог муроҷиат мекунад, бисёр хуб аст, чунки психолог объективӣ баҳо медиҳад. яъне ки вақте ки агар ҳамдардӣ, ҳангоми ҳамдардӣ кардан, ҳамдардии эмоционалӣ мегӯем ё ҳамдардии рационалӣ ҳаст, бештар психолог ҳамдардии рационалӣ мекунад. аз кадом ҳисоб ҳамдардии рационалӣ мекунад? чунки вай хештабор нест гуфтем. дуюмаш ҳамаша таҳлил карда аз рӯи тафаккур баҳо дода метавонад. баъд шихиркози муаллим як чизи бисёр аҷоиб гуфтам, масъалаи ҳамон таъсири сухани худи духтур аст. имрӯз бисёр духтури мо мебинем ки воқеан таъсири суханҳои мусбӣ ҳам мекунад. мо якчанд таҷрибаҳои ҳам гузарондем. як нафар дӯстамо вақте ки муроҷиат карданд, модарашон бо фишори баланд ба ҳамон духтурхона фуромадагӣ буданд, ҳамон ҷо баъд пневмония шуданд. пневмония яъне ки яктарафа шуданд. вақте ки модаршон яктарафӣ шуниданд, имрӯз ман ҳозир устодам як чизе бисёр қайд кардан, инсонҳо аз рӯи системаи асабошон ба 4 намуд тақсим мешаванд. гуфтанд инсонҳо эмоционалӣ устувор ҳастанд, эмоционалӣ ноустувор ҳастанд.
он нафарон ки масалан ностор ҳастанд, ҳамон чиза бо ҳамон дар оғоз гуфтем аз идроккунии инсон вобаста аст. Одамое ки 100 сомон қарзашон ҳаст, хобашон намебарад. Инсоне аст ки миллион қарзашон аст, хобашон мебарад. Яъне ки идрок, аз идрок вобастагӣ ҳастанд, беморӣ аз идроккунишон, даркунишон вобастагӣ дорад. Он нафарон ки масалан ностор ҳастанд, ҳамин чизи майдая, яъне ки аз паша фил месозанд, хеле қабул мекунанд. Барои як реанимация фурмадан воқеан агар ки масалан ностор бошад, инар бисёр мегӯем ки вазин қабул мекунад. Ҳамин модари ҳамон дӯстам хеле масалан ностор буданд, вақте ки гуфтанд ки яктарафа шумо пневмония шудед, гуфтанд аз ҷошон хеста натонистанд. Бошад фишор хата фурмада буданд, бисёр ханда мехел чихел ки муаллима гуфтанд, суҳбат мекарданд. Баъди сон мо духторо хата маслиҳат кардем, гуфтем ки ҳамин нагӯед, ки ҳамин пневмония шудагишона нагӯед. Боз бормада духторо гуфтанд ки вай хато шудааст, шумо пневмония не. Баъд аз 3 рӯз дуюм тарафшонам пневмония шуданд. Нагуфтанд ки мо касали тест аз он ки ҳам 65 сола буданд, бисёр ба тезия ҳамин мегӯем ки беморишон вай шуданд. Аммо ҳамин тарафҳои психологишоне ки дошта истоданд, масалан ки носор буданд, устувор карда истоданд ки шумо бемор шудагитон не, шумо нағз, уман касали нест, ҳамон дороҳошон леки табобатошон кардан гирифтанд. Рентген хато шудааст гуфтанд, яъне ки аз он шумо қадар вазин не. Вақте ки шумо вазин не гуфтанд, вай хандо даромаданд. Аз ман вазин, баъд телефон биам овозашо гӯш карда будем, гуфтанд ки бача ман инқа вазбиниам набудиам, ман нағз будиам, яъне ки баъд худашон кардан, ҳамин талқинкуниҳо сар шуд. Яъне ки худашона мегӯем ки аз тарафи ҳамон психосоматики тараф тавассути тафаккурашон худашон табобат кардан ки ман хуб, ман нағз. Баъд аз 10 рӯз баромадам, маслиҳат ҳамин хел буд ки бештар ҳамон чихел козе гуфтед, ҳамин хурсандӣ воқеан вақте ки инсон хурсанд мешавад, табаш баланд мешавад, дар майни сари инсон кислотаҳо ҷудо мешавад, кислота воқеан ба иммунитети инсон таъсир мерасонад. Баъд ҳамин бештар вақт мегуфтем ки ҳамон рақс кунанд, ҳамин фарзандашон модаршон қадар то ним соат рақс мекарданд. Имрӯз ҳамин рақсу мегӯем бозӣ ғайр аз ҳамон ҳам ҷисмонӣ аст, ҳаракатҳо ҳастанд. ғайр аз вай ҳам табашон баланд мешавад, ба зиндагӣ боз мегӯем муҳаббат пайдо мекунанд. Яъне ки хеш таборон набирошон қадар рақс мекарданд, хонашон асосан ҳамин оилаи худашон қадар рақс мекарданд. Ман ҳозир хеле хуб шудагӣ аст. Вақте ҳамин аз ҳамин ҷиҳат барои худи духторон ё ки умуман барои хеш табороне ки агар ки оилаҳошон ҳамин эмоцияи ностор бошанд, эмоцияи носторро ҳам фаҳмидан осон. Он нафароне ки мегӯем ки ҳама чизи дилҳошонро мегиранд. Бисёр чиза ҳаст, аз ҳамон чизи камакак мегӯем воҳима мекунанд. Духторам медонад вақте омадан ҳамин чихел ки ҳозир устод гуфтанд, аз ҳамон ҳафташ нигоҳ карда меистад духтора. Масалан ностор бошад, аз реакцияш маълум аст ки ҳар як гапи, ҳар як сухани духтор интизор мешавад ки чӣ мегӯяд дар бораи ман. Агар бинад ки ҳамин хел реаксияшон мисол тез ҳаракат бошад, агар автоматӣ ҳамон бояд ки шумо хуб ягон кор намешавад, яки барои ки ҳамон чиза дуруст қабул карда гирад. Ҳамин мегӯем ки мо имрӯз психологонем хел мекунем. Як маслиҳатум ҳамин ки вақте ки ҳамон мизоҷ қадар суҳбат мекунем, ҳамон проблеми оилашон қадар биёяд, ё проблеми масалан беморӣ қадар биёяд, якум вазифаи мо ҳамин аст ки проблеми калона гирифта майда кардан. Барои дарк кардан аз тарафи равоншиносон тавсия дода мешавад ки бештар ҳамин тафаккур қадар, яъне ки тафаккур ки таҳлил мекунад, тафаккури позитивӣ. Агар чӣ қадар ки позитив шавад, агар инсоне ки табаш баланд аст, чизи проблеми калони ҳам ҳаст ки майда қабул карда мегирад. Агар ки табаш фурмадага бошад, агар ҳамон камака инкос гапи ноҷоз занедан шумо як бор асабонӣ мешавед, барои чӣ? Чунки табатон хеле паст аст. Аз ҳамин ҳисоб ин идроккунӣ бештар корхим хубтар аст. Медонед чи барои ман боз як чизи паҳлӯи дигари масъала бисёр як аҷоиб метобад. Нигоҳ кунед, мо дар мавриди кормандони тиб инҷо сухан карда истодаем, ҳамшираи тиб, хуб ё ин ки масалан оростакорона, тозакорон мегӯем, ё худи мана духтурон гуфта истодаем. Хуб ва дар тарафи дигар дар рӯбарои шумоён албатта бемор меистад. ҳолати равонии беморро инҷо мегӯем ва барои шумоён табибон масалан охир табиб худашам вай ҳам инсон аст, вай ҳам асаб дорад, вай ҳам ҳолати рӯҳиву равониаш хаста шуданаш мумкин аст, масалан зарба диданаш мумкин аст. Ана ҳамин мушкилотро худи шумо ҳам табибон, духтурон вақте ки бо беморон рӯбарӯ мешавед ва як не якчанд бемор аст, ҳолати равонии худи шумоён чӣ хел мешавад ва ба машварати равоншиносон худи шумо ҳам мавридаш ояд эҳтиёҷ пайдо мекунед? ҳамон моҳи апрел май вақте ки карантин будем, дуюм навбат беморо кадид машғул будиму, рӯзи 18 рӯз худи манам ҳамон ҳарорат баланд шуду, ду-се рӯз ҳамон ҳолат кадиам бо беморо кади муносибат када, муоина када, охир рӯз вақте ки бемордори сахт ҳис кардим, сардоктор ба занг зафтам, рафиқ сардоктор муокун наметонам дига. Якта ҳуҷраи даронда сета бемора баъд аз муоина кардан баъд худи беморо ман гуфтанд ки доктор шумо ама рангуретон арақ зир кардагию, шумо ҳам тобатон неми. Ин хел эрод гирифтан баъд уже намешад. Буромда
зангоҳои телефонӣ ва ҳатто машварат мепурсанд хонава омда баъд аз 14 рӯз то ҳам хел шуд ки занги телефонӣ ва маслиҳат мепурсанд ҳам маслиҳати оддие ки ман такрор мекунам бемор намефаҳмад дуюм дафъа такрор мекунам худам ҳамин бехабар ҳамсарам гуфт ки шумо сахт баланд гап задосид ҷанг карда додосид беморра ва шумо ба кӣ ҳамин хел ҳолати афсурдахотирию ҳолати парешонхотирию ҳолати бадфеълӣ пайдо мешавад албатта ин табибоям инсон онҳобаям мешавад оҳам эҳтиёҷ доранд албатта дар ана ҳамин шароити пандемия чӣ хел зиндагии худро мо бетарсу беваҳму бевоҳима пеш бурданамо мумкин аст роҳ афтодашан дакони озодагӣ оромӣ меҳри инсонигӣ ҳама нисбат ба якдигар ҳамаям баландбалдшон дакор худо хоҳад ин ҳама гузашта мебурад чӣ пешниҳод доштед бисёр мехостем шуморо шунавем ман ҳамин хел аз сар гузарондам ҳамин касалия чӣ хеле ки духтурҳо гуфтанд ҳар як кас бовар мекунад ки ман касал нестам ман худро ҳамин хел ҳис мекардам ки ман касал нашудаам агар касал мешудам хеста наметонистам ё рафт наметонистам гуфта ҳамин ҳар як кас мегӯем ки ба як ҳолаги худашон бовар карда гӯем ки ман дуруст ҳастам аз ин касал нестам гӯем ва ин таҷрибаи шахсии худи шумо аст ки бо анамин як модари ман 90 сола ҳаст ҳар рӯз бегонӣ аз ман телефон мепурсӣ ки ту чӣ хел ман ин хел касал неман ман касали ҳам ту а дигар хел мегуфтаму дариқан хел вазбинтар буду худро ман беҳтарин ҳисоб мекардам бо саломат бошед мо бояд ҳамин урфу одатҳои худба рӯй оварда риояи гигиена ва дигар воситаҳои ҳифзи сеҳро анҷом диҳем имрӯз дар аксари кишварҳои хориҷӣ мардум ба карантини дубора яъне маҳдудияти дубора фарогир шуданд имрӯз дар хона мемонанд хуб антон чӣ хел мо ҳамин хуб ҳолати эмоционалии худро идора карданро омӯзем ва чӣ кор кунем ки ҳамин марҳилае ки аз сар гузаронида истодаем сабукбор гузарад ва ба зершуури мо ба рӯҳу равони мо таъсири манфӣ нагузорад пешниҳоди шумо якчанд тавсеҳ ҳастанд имрӯз мана яке аз тавсеҳҳо ин ҳамин саҳар роҳ рафтан аст ё бегоҳ роҳ рафтан ҳам ба ҷисмони инсон таъсири мусбӣ мерасонад ҳам ба ҳолатҳои эмоционали инсон вақте ки гардиши хун тез мешавад ин воқеан ба ҳолати эмоционали яке таби инсон баланд мешавад яке шумо имрӯз аз худатон як чиз розӣ мешавед ки ман барои худам як кори хуб кардам мана баъди ҳамин пандемия як тарафи як мусбишам ҳаст ки як мушоҳида кунед агар саҳар вақте ки барвақт мебуред хеле бисёр мардум баромада роҳ мегарданд дуюм чизи асосие ки ҳаст аз тарафи психология пешниҳод карда мешавад ҳамин бештар тафаккур кор кардан ман ҳозир устодам гуфтанд ин воқеан ҳамин вақте ки имрӯзкӯӣ ҳамин пешниҳод мекунад ҳамин методи тасдиқкунӣ як таҷриба мегузарад таҷриба ҳамин хел буд ки ба як ҳамон мегӯем ки палата якчанд нафар ҷо мекарданд 6 нафар буду бо дигар палатан 6 нафар инҳо шумо мегуфтанд ки ҳар вақт дар омада мегуфтанд худи духтур худашон таъсири психологӣ мерасониданд мегуфтанд ки шумо аз диру дида хубтар ҳастед ва онҳо ҳам ҳамроҳи он кас такрор мекарданд палати дуюм бошад агар ягон гап намезаданд ҳар доштам як хел аз рӯи ҳамон дастурамал табобат мекунанд инҳо бошад агар назар ба инҳо аз рӯи вақт тезтар шифо меёбанд инҳо бошад дертар инҳоям аз рӯи ҳамон дастурамал шифо меёбанд лекин дертар шифо меёбанд он нафароне ки ҳамин ҷумлаҳои худро тасдиқи ҷумлаҳои худро ман ки худамро хуб ҳис мекунам ман ин қадар бемор нестам умуман аз рӯи эмилкӯи калимаҳои ҳамин мегӯем ки инкорӣ умуман истифода бурдан мумкин не ман касал намешавам гуфтам мумкин не ба ҷои ман худамро хуб ҳис карда истам чунки майни сари инсон зершури инсон наям қабул мекардааст ман касал намешавам ва нае қабул намекунад вай ман касал мешавам ки ҳангоми баромад кардан бисёро ман ба ҳаяҷон дода намешавам гуфтам мумкин набудааст ман ба ҳаяҷон дода намешавам гиш мо ба ҳаяҷон дода мешавед калимаи на истифода баред нае қабул карда намегирад зершури инсон ман ба ҳаяҷон дода мешавам ба ҷои он ман хубтар баромад мекунам ё ман худамро хубтар ҳис мекунам ҳамин калимаҳои бештар истифода баранд ман худам вақте ки бемор шудам ҳамин моҳи ҳамин апрел бемор шуда будам ҳамроҳи ҳамин табиб бисёр кор мекардем бисёр дар як ҳафта масалан табобат кардам аз ҳама чизи асосӣ ман бештар ҳамин масъалаи ҳамон методқат кор мекардам саҳар роҳ мерафтам то 20 дақиқа такрор мекардам агар ягон кас бинад аз як тараф бинад мегӯяд ки мумкин худаш карда суҳбат карда истодасам мегуфтанд чунки ман овози баланд қатӣ мегуфтам ман аз диру дида худамро хуб ҳис мекунам баъд вақте ки духтур худашон омада гуфтанд ки шумо назар ман чанд нафар озо табобат карда истодем шумо ба назар ба дигарон тезтар табобат ёфтед бо ҳамин таҷрибаи вай масалан тасдиқ шуд барои ин дуюм метод аст дуюм тавсия сеюм тавсия бештар вақт
мегӯяд ки таваҷҷӯҳи худро аз ҳамон хабарҳои нохуш аз умуман негативҳо барои дур кардан با هم خیش تبرون صحبت کنید با تلفنی هم صحبت کنید بسیار همین پاندمی با یک فایده شد که امروز تمام خیش تبرون با یکدیگر از یکدیگر حالت یکدیگر پرسان است ما هم من از پدر و مادر خود قریب هر روز پرسان میشویم از یک طرف میگیم که از همون چیز کمک با هیجان میبینیم که چی همون چیز نشود از طرف دیگر مثبتش همین است که ما هر روز صحبت میکنیم این باز طرف فایده پاندمی یعنی هر چیزی که پیش میاد جهت مثبتش هم هست آن را دیده توانستم ببینید من امروز بسیار ویتامین های میخورم از همون میوه ها بیشتر استفاده میبرند از پای سلامتی خیش از پای سلامتی خیش هستن این طرف های مثبت هستن همین چهارم توصیه بیشتر همین ویتامین ها رو میوه ها رو بیشتر استعمال نمایید دیگرش بیشتر همین از همه چیزی اساسی در دوام یک روز تا 10 دقیقه با آواز بلند خنده کنید همین خنده هم با آواز بلند خنده کردن هم امروز همون در مایه سر انسان همون کسلاتی میگیم که همون خوشبختی میگه اما کسلاتی خوشبختی گرموش هستی میگم گرموش هستی بیدار میکند جدا میکند مایه سر جدا میکنند از همین خنده کردن مایه سر زیرشوری مو فرقش نکش مو هم تو برای خودتون میخندید میخنده باشد تمام های جدا کردن میگیرن 10 دقیقه با آواز بلند خنده کردن بعد دیگر توصیه اولی خودتون که نقشو دارید هر شب 10 15 تا 20 دقیقه رقص کردن ممکن این هم با جسمانی شما فایدهش هست هم با میگیم حالت ایمانسانی انسان فایدهش هست بیشتر کتاب خوندن کتاب هایی که پوزیتیو باشد بعد همین فیلم های بیشتر کمدی تماشا کنید ما حاضر اومده یگم پیش کینوهای بسیار همین خبرهای ناخوش بسیار تماشا میکردم وقتی که بسیار تماشا میکنید در مایه سر انسان با آینده اینه که چی میشده است آینده چی میشده است همین چیزا پیدا میشود وقتی شما کمدی تماشا میکنید همین پسیخولوژی انده زیسی سیچاس که یک میتد است حاضر و در همین جا همین پیدا میشود امروز خود شما زندگانی میکنید آیندهتون اینقدر سخت فکر نمیکنید چی میشده است همین امروز خود زندگی کردن هم فیلم های میگیم که کمدی تماشا کردن بسیار فایدهش است بعد دیگر مسئله باز یک چیز آرزوهایی که شما آینده داشتید آرزوهای مثبت یعنی که گفتیم آینده با آینده نگاه کردن با مضمون چی میشده است نه آینده میگن که امروز دو تیپ انسان است یک نفر آینده خود را با ترس انتظار است و یک نفر هستن آینده خود را با خوشبختی انتظار است هر دوشون فرقشون چی است که ایناشون آینده شما مقصد میگذارند بعد تا 20 سال مقصدشون مینویسن که چی میشود ایناشون آینده مقصدشون نیست برای این مقصدشون که نیست از آینده خود میترسند برای مقصدهای خودتون آرزوی خودتون نویسید آینده چی میکرده کارتون همش نویسید وقتی شما آینده خود رو میبینید در مایه سر انسان همین ویژوالایزاسیون است یعنی که 20 سال بس من همین خیلی یک کار اجرا میکنم همه وقت مایه سرتون در فکر همون هست در آرزوی همین است این هم یعنی که حالت مثلا انسان رو بلند میکنه یعنی که با این میگیم که یک قوه کشش هم هست امروز در علم پسیخولوژی در علم سوسیولوژی اثبات شده است اون زکون پراتیژنی میگه قانون کشش نمی قانون کشش پیدا میشود من آینده با نغز میشوم همین گپ‌های بیشتر گفتن باز یک توصیه بیشتر همین وقتی خود رو همین بسیار همین دورهای پاندمی بسیار یک میگیم که طرفای مثبت همین است که با فرزندان خود برای کار کردن امکانات پیدا شده است یعنی که وقت خود رو دائما یک برای چیزی مثبت یعنی که از چیزهای منفی خود رو نمانید که همین تنها باشید اگر تنها مانید اگر این سر بعد چیزهای بعد فکر کردن میگیرن وقتی خودتون سیرکار میکنید اویلتون خود نقشاتون خیلی زیاد است یک دقیقه وقتتون پیدا نمیشود که چیزهای منفی فکر کنید درباره بیماری فکر کنید بسیار توصیه های خوب تشکر سلامت باشید و من استاد عزیز من البته باوری دارم که با نظر داشت و رعایت همین توصیه ها زندگی خود را باز پیش میبرید البته و من بسیار شما رو باز خوشحال دیدن میخواهم خب البته توصیه شما یا خود پیشنهاد شما برای تماشابینان ما وابسته به موضوع من پیش از شما از فرصت استفاده برده موضوع وابسته البته از طبیبان میخواستم پرسم که خوشبختانه امروز اکثر مردم در خانه ها معالجه گرفتاسیان و گویا که نتیجه هم خوب همین دکترهای اویلوی یا دکترهای متخصصان صحوی که هر دویشون در خطی سرخ کار کردیتون گفتاسیان محبت جان لیکن متاسفانه امروز شخصا خود من میدونم که خانواده هایی که بیماران معالجه میگیرن همین بیام همون یک چیزی که مثلا 10 روز در بیمارخانه میخواه رفتن 14 روز با ایزولاسی جدا کردن همین حاضر چخیل که گفتن رعایت کردنی گیگینی شخصی همین چیزها میشود همین معالجه همون معالجه دکترخانه گرفته میتواند
گفت خیلی کراسم ده نتیجهش همون با این دلخواه شده میتواند یا نه یعنی نتیجه معالجه خانگی با نتیجه بیمارخانه بیمارخانه میتواند نه یگان خیالم این چیز دیگر ها هم امیدوار چون که در خانه ها هستند بیمارا با یگان توصیه باشد که راهش نشان داده همین خیلی شود بهتر میشد یا خیلی این موضوع شوندیم البته با معالجه گیری در خانه بوده ها خیالم یک چیز با عمیق‌تر شود خیر دیگرش این که من بسیار فکرهای جالب از پسیخولوگ از دکترها از اینجا رفیقان شد من وقتی که تکلیف کردید نمیتونم گفتم محبت جان گفتم لیکن شما گفتید که معلم زندگی از نو سر میشود بسیار میخواستم خاطره های برهم داده نمیشود البته لیکن به خاطر آنهایی که امروز همراهی منند به خاطر عائله‌ام به خاطر فرزندام به خاطر همون جانهای دیگرها البته کوشش میکنم یک کس گفت که معلم ناشکری نکنید با یگان سی دیگر نشود او بدیده نرسید گفت من همین به سخت اعتقاد و باور کردم که شکر میکنم و من در یک چیز عجیب که همین ماه ایول عین همون کسلی هونده در گزیت ادبیات و صنعت خوندم گزیت گرفته موندم لیکن یادم بند یک شاعری جوان نوشتن که دوره قارون آمد قارون این همین کرانه دوره قارون آمد و یک عجایب که استاد ترسونزاده گفته که دوست باید گرم در آغوش که رسم خوبی تاجیکان را گم مکن لیکن و شاعری جوان گفتن که دوره قارون آمد و همیشه دوره شد که تاجیکی مهمان نواز مهمان دوست ما معلوم و مشهور بسیار معلوم مشهور که ما آدمای مهمان دوست و مهمان نواز لیکن همیشه شد که تاجیک حاضر نه مهمان قبول میکند نه مهمانی میرد در حقیقت حاضر شواری خود من هر بیمار من معلم دکتر میدانند بیماری جسمانی و نه چینه خورفتیان در اومدن به هر کس جرأت نمیکند بسیار آدما میبیان از تگی در از تیرزی دم میبرن که با یگان چیز نگذرانیم آدمای با عقل همین خیلی میکنن یا خودمویا میترسیم که مبادا امون کسل نباشد نوی سفید به سال پیرینده یگان چی نبیارد یا خودمویا هر جا نمیریم بیمار بینی ها رفتن قطعا کنده شد که هر کس میترسد یگان چیز نبرم گفته آدمی درک میکرده و همین خیر من باوری دارم که این موقتی است و همه آنهایی که از این حیات پرتهلکه خیر فهمیده می نفهمیده میگذشتن خداوند خودش رحمت کند ماندگی ها صحت باشند و همین از تمام دنیا این درد برداشته شود یگان کس پایش به خار نخواهد الهیم دیگر یگان مادر اشک نریزد پدر اشک نریزد فرزند اشک نریزد خواهر و دادر اشک نریزد حیات ما باز همیشه ناز باشد و من باوری دارم زیرا که از ناامیدی ها بس امید است پایانش بسیار سفید است و البته من در نوبت خود با طبیبان باز می ندارم اصرار میکنم که چند نزدیکانی من خیلی من مردم شهر عزیزی ما همه خیلی معالجه گفته درست شده استادن این کاری آسان نه چند نفر دکترانی نامی از دست دادیم همه خیلی باور کنید که تمام مردم برای طبیبان سوختنه به خیالم که حیفی فلان طبیب هم خیلی شدیان بسیار دردی وزنین تلفات کلان لیکن خیر ما مردم پر صبر و طاقت هستیم حرکت میکنیم که حیاتمون نقص باشد تشکر با هر گونه و سایت ها یعنی که اینترنت ها شبکه اینترنتی داخل میشیم و به هر گونه وهم و دیگر چیزها باوری میکنیم برای پیشگیری کردن از هر گونه وهم ها ما باید امروز ها کوشش کردن ما در کار است که جوانان بسیار کتاب خونیم تا که به تهلکه ناندازیم در جامعه آدم‌های گوناگون زندگانی میکنند وقتی که در کاغذ سفید در بینش یک تا نقطه میگذاریم آدمانی هستند که آن همون نقطه رو میبینند دیگری باشد سفید رو میبیند من با تمام تماشابینان رساندنی هستم که بیایید سفید رو میبینیم روزهای خرسنده حالا در پیش است از سر خسته هوای تازه گیریم موسیقی گوش کنیم رقص و بازی کنیم کتاب خوانیم و تمام خوشبختی خویش رو تشکر دهیم من همون سوال شما جواب دادنی که بیمارانی که خانه به طبابت میگیرن به یگان خیلی آرزه هم با موفقیت طبابت گفته سیاحت شده برفتنشان به امکانیت هست برای چی؟ برای که بیمارخانه بیام حالتی بلند کردی حالتی وزن کردی که خمیرن بعد حالتش بهتر شدن 3-4 روز اگر حرارتش معتدل شود دوام طبابت هم طبیبا هم خودی بیماری هم توصیه گفته خانهشان به طبابت میگیرن دوامش به این طبابت
ҳозиранги коронавирус, пневмония, бронхитои козуштосиян се марҳилае дар бар мегирад. Якум марҳилаи аввалаш сӯзандороҳо кидӣ, қатривӣ кидӣ, вориди вариди кидӣ. Дуюм марҳилаш марҳилаи барқароршавӣ бо ду марҳилаи дигар витаминотерапия ва тарзи ҳаёти солим худашро дар бар мегирад, кисони гиёҳдармонӣ. ҳамин ҳамаша тавсияи духтурои оилавии ҳозир таҷрибаи бузург пайдо кардагӣ бо муваффақият хонума гирифтосиям. Ман шаҳрвандо ва азбаски телевидение ки ҳаст воситаи омма як чиза гуфтани ҳастам ки бисёр беморҳо ҳозир камакак тимоқ шавадам ман коронавирус мемегӯяд, дарди дандон шавадам ман коронавирус мемегӯяд, бачаш дубор атса кунадам дарро гирифта рентген мебарад. Ҳамин бетавсияи роҳати духтури оилавӣ худошон ташхисгоҳҳо ва мана мушоҳида карда шуд ки вая нишондодааш ҳаст ё нишондодааш нест, ҳама рентген барафтагӣ. Вая одами сиҳатам рафта унҷо ҷалс истода, маҳдуд хонаҳо ва истода, набудаги бемориам одам гирифтор шуданаш мумкин. Барои ҳамон то нишондод набошад барои рентген акси қафиси сина, рафта рентген кардан даркор не. Ташхиса фақат табиб дар асоси ҷобаҷокунии аломатҳои беморӣ, шикоятҳои беморӣ, таҳлилҳои лабораторӣ ҷамъбаст карда сони ташхис мемонад. ҳозир ҳамин хелам ҷараён сурат гирифтааст ки воқеи аҷоиб ки рентгена гирифта пеши табиб намеран, мегӯянд ки ин пневмония будааст, меран як ҳамшире мегирану як киси дигар ба табиб муолиҷа таъин кардагӣ, ҳамон муолиҷа рафта дорухона мегирану истифода мебаранд, ориза мешавад. Мумкин не. Мумкин не. То ҳар як шахс ба дар ҳар як ҳолат мушаххас табиб бо назардошти ҳолатҳои клиникавӣ, фишори хун, камхунӣ ё бемории ҳамраваш дору теминад. Дар ҳар як ҳолати алоҳида талабот арӯи дастурамалҳо муайян табобат бояд таъинот карда шавад. шумо низ агар аз рӯи ҳамин тавсияҳо амал кунед, воқеан ҳам дар ҳамин марҳилае ки як имтиҳонро мемонад, онро сабукбор паси сар кардан мумкин аст. Боқӣ ман фикр мекунам ки албатта зиндагӣ бо рангҳои зебояш зеботар аст ва ҳамин зиндагиро тавре ки гуфтан на танҳо нуқтаи онро, балки тамоми коғази сафедро дида тавонистан лозим аст. Дигар ин ки худ ва атрофиёнро эҳтиёт кунед. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. Хайр.